Салом алейкум народ. Медон муддати зиёд шида буд ки кор набуд, лекин имрӯз боз ҳам ба як кори нав пеши шумо баргаштем. Кор ҳастай кор шаурмо бордор азиз. Хоҳиш мекунам видеоро то охир тамошо кунед. Ҳамаи маълумотҳоро пешниҳоди шумо хоҳем кард. Бо мо бошед. Кор қарор дорад дар шаҳри Москва бордор азиз. Метро Тропарёрова. Шаурмист дар коре бордор азиз. Рӯзи кори 2000 рубл. Яъне ки ҳар рӯзи кори баъди кор метавона ки шуморо сумтона таъмин кунад. Сумтона бигиред. Хоҳед моҳона чӣ хеле хитонда мақбул аст ҳамон хел шумода яъне ки пешниҳод мекунанд. Ҳар рӯза мехоҳед, моҳаки мехоҳед, чӣ хеле ки аст. Так что ҳар рӯза пулта мета 2000 баъди соати кори бордор азиз. Документ ҳатмӣ ҳаста, яъне ки патент дошта бошем, бояд патени Москва ва шояд бо қатиш суҳбат кунед тоҷике бордори азиз шуморо бе документам қабул кунад. Ба ҳар ҳол лекин моро ба документ гуфт. Хай бо дальше шояд бе документ бошем, пас тепена документ мекунед дар ҳаминҷа шумо бародари азиз. Ва фарқ надорад шумо зан ҳастен ё ки мард ҳастен, чӣ хеле ҳаст нест, муҳим шаурмисти масалан кор кардагӣ бошен, хатияби кор кунед ва бо видеоро то охира тамошо кунед ки ман чӣ мефаҳмонам дар далшиш. Яъне ки дар инҷа на толка шаурмист дар кор аст. Бо дар кор ҳастай убортица, яъне ки як нафаре ки уборка кунад ҳамон магазина. Агар ки боша ҳамин хел одамое ки уборка кардан метавонад ягона по хоҳарои бекор, шумо метавонед ки муроҷиат кунед ба ҳамин рақамое ки экрана давом мондагӣ масалан мебинед. Ҳамин рақамҳодан шумо муроҷиат кунед, обязательно суҳбат кунед қатиш ва шуморо кордон мегирад. ва нафарое ки бисёре бо дигар корро маъқултон аст, шумо наметавонед алҳол яъне ки кор дастрастон нест. мо ссилка телеграм канал монем як видео мешавад. баъди ҳамин видео то охир тамошо кунед чӣ хел шумо метавонед ки бидурен ҳар рӯза кори шабашка ва дигар корҳоро шумо дастрас кунед. Зиндаву сарбаланд бошед бародари. Хоҳиш мекунем видеоро поделиться кунед то охира ва ҳамин хел мо пасараса мекунем ки корҳои бисёртар пешниҳоди ҳар яктаи шумо кунем. Фаромӯш накунед бародари азиз, рӯзҳои наздик сюрпризи чотка дорам барои ҳар яктонда. Иншоалло ки сюрприз шид, бо обязательно ҳар яктон огоҳ мешед. Зиндаву сарбаланд бошед. Хайр то видеоҳои оянда. ин аллакай мо дуромадем. Чӣ хеле ки дидистен уже автоматически рост омад ба телеграм канал, рост мебара ба ина омад аллакай, яъне ки видео ссилкаи мо рост моро ба ҳамин телеграм канал ворид кард. ва дар инҷа чӣ хеле ки ман гуфтам бародари азиз, бениҳоят корҳо бисёрай ва радарабочи дигар ина ҳастай. Чӣ хеле ки шумо дидетен ина дар поёношон рақамҳои тоибкорҳо ҳастай. хоҳиш мекунам бародари азиз ҳамин кора кунед. бисёриятон мо вақт намешавад бисёри вақто ки видеоро мо дар YouTube канал ворид кунем. ҳамин сабаб чӣ хеле ки дидестен шумо ина уже аллакай корҳо бисёре ва боз яъне ки мо вақте ки корро ворид мекунем дар YouTube мо мегӯем ки маълумоташ дар зери видео навистагиа. ҳозир ман шумода нишон метавам. инаи корҳое ки шумо дидестен бародари азиз, инҳо танҳо корое ки мо просто дар телеграм канал пафтем бе сабти видео ва ина ҳозир мо барои шуморо боз нишон медиҳем ки чӣ хел яъне ки информатсияе ки барои кор аст мо дар таи видео мондагием. тамошо кунем бо диққат. ҳозир ман мефаҳмонам бародари азиз. нигоҳ кунед чӣ қадар корҳо бисёрай дар телеграм канали мо. ина масалан мо ҳамин кори шаурмаро партофтем дар телеграм каналмон. ҳамин видеоро дизайн шудидем, яъне ки шумо аз YouTube амира тамошо мекунед. баъдан нанависагия ки маълумот барои кори шаурма ва поварӣ. ҷои кор дар Москва, шаурмист ва повар, адресош, рақамҳои соҳибкор ва кай зангш бизанед. ана ҳамие ки шумо дидестен масалан бародари азиз, ана ҳамин маълумотҳои ана ҳамин видео аст. хоҳиш мекунам ҳамин чиза шумо диққат кунед ва бояд дорем ягон кори қин надорад. ва ҳамин хел мо боз дигар корҳорам дорем. агар ба шуморо кор яъне ки интересни боша, хоҳем ки кор кунед, шумо метавонед ки бидуни телеграм канали мо ва чӣ хеле ки ёд додам дар ҳаминҷа медуред шумо метавонед ки соҳиби ҷои кор шед. зиндаву сарбаланд бошед. обязательно шояд ки видео барои шуморо полез набошад ва телеграм канали моро чӣ қадар паҳн кунед, мо дар кор пешниҳод кунанд, ҳамон қадар мо кӯшиш мекунем ки корҳоро пешниҳоди шумо кунем. зиндаву сарбаланд бошед. интизорум.